Даст додум. Чизе ки рехт. Худоя, бошед. Марги нобаҳангоми сарояндаи маъруфи эстрадаи тоҷик Баҳром Ғафурӣ хонавода ва наздикону дӯстони ӯро дар ҳолати шокӣ қарор додааст. Ирӯз дар бари ман нест, бовар надорам. Шав якҷоя будем, якҷо омадем. Гуфт: акаҷон, мара ин бачаҳо таклиф кардестиян, таклиф кардестиян. Ман, акаҷон, гуфт, хай меравам қати ҳамино равон, шумо ба чӣ мерагири? Рави мошина заведид кини, рави хона равед. О, кастум бурук фасон пӯшидаги хушрӯ хест рафт. Намедонам чӣ гап буд. Телефонҳо соати 5 саҳар телефон телефон. Дар ақиби мошин шиштагиам, пушта ки сараш задаги. Автомошинаи тамғаи Toyota Land Cruiser, ки Баҳром Ғафурӣ дар дохили он қарор дошт, дар ана ҳамин ҷо ба садама дучор мешавад. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки автомошина таҳти идораи Анварзода Ислом Қурбон, муовини прокурори ноҳияи Фирдавсии пойтахт, қарор дошт ва соати 4 субҳи 7 август, яъне имрӯз, бо автомошинаи тамғаи КамАЗ бармехӯрад. Дар натиҷаи ҳодиса сароянда Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат мерасад ва Анварзода Ислом Қурбон бо як нафар мусофири дигар, ки дар дохили автомошина қарор дошт, бо ҷароҳатҳо ба беморхона интиқол дода мешаванд. Ҷанозаи Баҳром Ғафуриро қабл аз зуҳри 7 август дар қабристони маҳаллаи Ҳазрати Мавлоно, маҳалле ки ӯ таваллуд шудааст, ба хок супурданд. Маросими ҷанозаи ӯ бо ширкати садҳо тан аз дӯстону мухлисон ва пайвандонаш доир гардид. Баҳромҷон дӯсти хонаводагии мо буданд, худо ҷойашон ҷаннат бошад. Ва хеле афсӯс мехӯрам, ки имрӯз санъати эстрадаи тоҷик беҳтарин ҳунармандро аз даст дод ва ин ҳамдардии худамро ба аҳли пайвандонашон, хусусан ба модари меҳрубонашон, ки вақти охир мариз буданд, ҳамдардии худамро мерасонам. Ҳар нафаре дар ҷаноза ширкат дошта дар бораи Баҳром суҳбат мекунад, аз ӯ ёд меоранд ва аз вохӯриву хотираҳояшон қисса мекунанд. Бояд домод арӯсро дигар ҳунарманд гусел мекард. Ман аз Баҳром Ғафурӣ худам хоҳиш кардам, ки биё якҷо мо шоҳ арӯсро ба хонаи бахт бигуселем, гуселашон кунем. Ҳамин тавр ҳам шуд. Баҳром Ғафурӣ гапи маро дар замин амондан, гуфтам: бо ҷону дил, додарҷон. Домод арӯсро ба хонаи бахт гусел кардем. Баъд аз он бошад, ҳамроҳи Далери Хайриддин, як ҳунарманди бисёр хубу дӯстдоштанӣ, мо аз Баҳром хоҳиш кардем, ки биё ин шом ҳамроҳи мо бош. Суруд дар хуб нақшамон буд, ки омода шавад, яке ҳам омода шудаги аз ман фикр мекунам, дар студия бояд хонда бошад. Ин рақси Бухоро ном дорад. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар Душанбе ба дунё омадааст. Аз ӯ чаҳор фарзанд боқӣ монд. Намози шом ғарибӣ рӯ ба ман кард, дилам ҷавлон заду ёди ватан кард. Намедонам падар кард ё бародар, маро гӯшанишини ҳар ватан кард.